Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Секретари Истории Бардори азиз, кухни мебел кардагӣ навро хуб тамошо кунед, ҳамаша мефаҳмед. Кадом мехоҳад кухни мебел бикунад, ҳама светш ҳастай, любой свет мекунем. Масалан ай дестпиёш чанд зиёдаи 17 намуд качест фақат я барои онқа нарша да WhatsApp мегирем, номерои болои кунада мебурем, WhatsApp меанда муроҷиат кунем. Кадоме ки мехоҳад кухни мебел кунад, любой шаҳр ноя фарқи надорад, муроҷиат кунем, ҳал мекунем. Тамошо. Дӯстон азиз, навори навбатида кухни мебел мешавад, на тамошо кунем. Ваҷада мо уже шуруъ кардагием. Мо хелаша кардагием ака. И фанер шай. И фанери ки да пичме хай мебел хадиш галянский мебел. Хо столешница сиёҳ. Ана ме галянский ай. Хулоса беҳад мебели хубайда. Галянский на хай полни чотки бада. Хо ваҷада кардесем. Полни як мо ручной кор мекунем ва крепленша бақувват мекунем. Иҷоз ман нишон медиҳам. Барои крепленша бақувват кардан ҳозир ман видео нишонтон медиҳам ки чӣ хел барои чӣ бақувват. Ин амҷада меояд боло поён дарозиш 260 мешавад. Дарозиш 260 мешавад, уҷашта холодильник мешавад. 240 дарозиш 60 мешавад холодильник. Ана барои бақувватиш нигоҳ кунем. Любой мебел диҷо самарезора. Мо сетаги задагием ина. Сета. Не 30 сантиметраша нигоҳ кунем, сета задагием. Конкретно бақувват. И бологи ай. Ам кухни бологи ай. Иш поёнги ай. И барои чӣ баланд метавад? Иҷа хона пастай то потолока биёфта. Иш 75 омадаги ай. Иш 80 омадаги ай. Хулоса ки ҳанам ҷада мешавад. Инамҷа май дакадак кора пеш бурдестем. На фанериша задагием. Иша ина ҷамъ ҷур кардем. Ҳозир мухе ториш мекунем. Давом навора тамошо кунем. Инамҷада аян машина дасташ часпад. Иш мақсадан ҳар он чизе ки кор мекунем ҳамиҷа. Баробари тамом тои ирӯзаша мақсад идофаша. Хоб и хай листай ирони мебарем. Ана ира мо ҷобаҷо кардем. Инаи боло 75 ба 240 поён 75 иам ба 240. Хулоса ки 75 ба 240 75 ба 240 ба хотире ки то потолока биёяд ба он хотира. Так и бояд 60 биёяд. Хоб ана тайёр на дарора мебарем. Иҷада ами ленташ мондаги ай. Лентҳои ёра ки задем. Баъд дарора мебарем, ҷобаҷо мекунем. Бод лентҳои ура мезанем. Ина ай столешница ай. Хоб ина сар лентаи сафед. Ай ана ҳамо ай. И серия ира ягон ҳила кан мондар кор агар бифурамон мекунем. Хоб ана ака ина столешница 3 метр буд. 60 мондаги ай. 240 гирифтем. 60 мондаги ай. Ина иҷа ана баъд ака иҷада кафел мешавад. Иҷара тоза мекунем. Ина шпаклёвкара монтаж мекунем. Иҷа разведка, иҷа разведка датага мемонем. Холодильник ана ҷои мондаги 60 сантиметр инҷа мондагием ҳаққи холодильник. Хулоси гап ана ака буд нами кухни. Ай чанд навор пафтагиам кадоме мехоҳад кухни пухни ям хеле чизо номерои болои крамтада муроҷиат кунед. Ала дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, мебели кухни ма тайёр шуд. Мо полни 0 дар 0 кардем. Хулоса ина як зиёдтишда як устолчаи дига барои тайпҳо мондан кардем. Ина ҳозир нигаҳ кунед ака 240 дарозиш ай. Ина полкаш кирпит кардаги ай. Ана полкаш сниман мешавад. Ягон чизи агар баланд ки монди сниман мешавад. Дуташ сниман мешавад. Наҳардиямиш снимат мешавад. Иш кирпит кардаги ай. Хулоса ини ториш навхи кардагием. Ана и поёнишда ина 4 та дар. Ина иш снимат мешавад. Ягон чизи баланд монданиши иш снимат намешавад. Иш кирпит кардаги ай. Баъд кашакош ай. Часпакҳои нами силиндрдорш мегӯянд, насосдорш мегӯянд, хеле кардагием. Худиш мекаша, маҳкам мекунад.
نوخلش میکنی تمام دیگه خیلی خچه نمیچپه نوخی میره و مختم میکنی نمی حالتش نوخلش میکنی تمام خودش مختم میکنی ایوش هم خیلی همشون هم خیلی هم نوخش میکنی خودش خچه مختم میکنی سب سفید خواست خیلی همه خونه دار اینا سب سفیدش کردگی خب کشکوی اینا کلونیخش رو مقصد اینا نگاه کنید چقدر کلونش کردگی نه چوتکی محکم میشه کلونه که خشرو درمش اینا 240 روزیش بود نه بلوگیش 75 پایونگیش 80 сталешни саи сиёҳ хиди хунадор хост фақат кафелиш мондагӣ инҷа видеоро аҳамият дод бошин якта разведка буд мо ҳам разведкаро кашидем инҷа ду тақсим кардем хоб вана зиёдтиш да усталшаи дига кардагем барои тайпҳо яке мақсад қаддаш нараса агар даво боло будагӣ тайпҳода мемонам ба ҳам хотир не кухни навбати мо буд кадоме мехоҳад намхелӣ кунад номрои болои кунам дада муроҷиат кунед масъалаи нарх навоша ватсапда гап мезанем ё телефонӣ гап мезанем ба хотире ки ё чанд намуд мешавад ё мдф мешавад фанераш намуд дисплеиш узбакӣ мешавад баъд бо чанд намуд мешавад зиёда 17 намуд мешавад ба он хотир шумо чӣ намудиша мехоҳед ҳам намудша дар борааш информатсия мегиред боқӣ зиндаву саломат бошед не буд кухни мебели навбати мо.